соли дуюм аст ки литсеи хусусии ворисони Сино дар шаҳри Турсунзода фаъолияти босамар дораду насли наврасро ба донишандозӣ фаро мегирад. Дар ҳамин шаби рӯз дар ин даргоҳи илму ҳунар 435 нафар хонандагон таҳсил менамоянд ки ба онҳо 35 нафар омӯзгорони соҳибкасб ва дорандаи маълумоти олӣ дарс мегӯянд. соли 2016 литсеи ҷдмм литсеи хусусии ворисони Синоро кушодем. дар ин ҷода дар ин литсей ки хеле ҷавон аст, барои ҳамин мо 435 нафар хонандагонро дар инҷо ба таҳсил фаро гирифтем ва аз он ҷумла 75 нафар духтаронро ташкил медиҳад ки онҳо ҳама ба беҳбудӣ ба пешравии илму таълиму тарбия омода ҳастанд. дар литсеи мо 35 нафар муаллимон ба кори педагогӣ омодагӣ зоҳир менамоянд ки ҳар яке онҳо соҳиби обрӯю эътибори халқу кишвари мо мебошанд. хеле ки ҷаноби олӣ президенти кишвари мо Эмомалӣ Раҳмон омодагӣ зоҳир намуданд тамоми рӯй ба беҳбудии кори хонандагон ва ҷавонони имрӯза гардонанд ки тамоми мактабҳо барои онҳо кушода аст ва ҳар як хонандагони мо имрӯз тасмим гирифтанд ки аттестатсияро бо баҳои хубу аъло хат намуда ба донишкадаҳои олӣ раҳсипор шаванд. аз он ҷумла 12 нафари онҳо ба Москав ба Федератсияи Русия аллакай имтиҳонҳои худро супориданд. мо боварӣ комил дорем ки дар оянда боз барои беҳтар ва хушсифат гузарондани дарсҳои муаллимон боз кабинетҳои методиро боз зеботар гардонда ҷиҳозҳои онҳоро зиёд мегардонем. хеле ки шумо озор дар утоқҳои корӣ, кабинетҳои химия, омодаи дифои ҳарбӣ, дар кабинети математика синфҳои ибтидоиро дидед ва бадхурдор гардед, дар он ҷо тамоми шароитҳо барои хонандагони имрӯзаи мо муҳайё аст ва ман кӯшиш ба харҷ медиҳам ки тамоми ҳиссиёти худро бо коллективам баҳри беҳбудии омодагии ҷомеа сафарбар намоем ва дар оянда ҳар як хонандае ки ба ин ҷо омада таҳсил менамояд барои беҳбудани дониш ва малакаи онҳо мо хизмат менамоем. хонандагони литсеи хусусии ворисони Сино аз таҳсил дар ин боргоҳи илму маърифат қаноатманданд, зеро омӯзгорони беҳтарин ва аълочиёни маориф ба онҳо илму дониши муосирро меомӯзонанд. изҳор дошт Сулаймон Ҷумаев, хонандаи синфи 11. аз барои халқу кишвар хизмати шоён бикард, хизмати шоиста беҳад аз дилу аз ҷон бикард. ин ҳама аз баҳри мо Эмомалӣ Раҳмон бикард. ман Ҷумаев Сулаймон, хонандаи синфи 11 литсеи хусусии ворисони Сино мебошам. шукргузорам ки фарзанди даврони соҳибистиқлолӣ мебошам. миннатдории хешро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани чунин шароитҳо барои насли наврас мерасонам. соли ҷорӣ дар литсей якчанд чорабиниҳои фарҳангӣ ва варзишӣ баргузор гардид ва ғолибонро аз тарафи маъмурият бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. маҳз бо дастгирии устодони литсей ва хусусан устод Мардоров Муҳаммадӣ ман соҳиби 2 медали тилло дар озмунии байналмилалӣ ва 3 медали нуқра дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ гардидам. хонандагони литсеи хусусии ворисони Синои шаҳри Турсунзода гирандагони идрорпулии президентӣ ва раиси шаҳр мебошанд. Зарина Саидова аз зумраи хонандагоне ба шумор меравад ки имсол ин муассисаи таълимиро бо баҳои хубу аъло хатм карда ба дилхоҳ донишгоҳҳои олии кишвар дохил мешавад. من سعید وزیرنا خواننده صف 11 لیسه خصوصی وارثان سینای شهر ترسونزاده برنده استیپندیای پرزیدنتی می باشم. این به واسطه همه کوشش‌های معلمان، استادان پرتجربه و کاردان ما می باشند. از جمله معلم علوچی معارف سابق اتحاد شوروی مردانوف، علوچی معارف جمهوری تاجیکستان رحمانوف و حاجیبایو و دیگران استادان می باشند که برای کاری تربیت و تعلیمی ما خدمت شایسته کردند. در آینده من می‌خواهم به دانشکده عالی جمهوری به فاکولته مناسبت‌های بین‌المللی داخل شده به خلق و وطن عزیز خویش صادقانه خدمت نمایم. Я ученица 9 Б класса лицея Ворисони Сино Низам Вачарос. В этом году участвовала на республиканском олимпиаде и заняла 3-е место по русскому языку. Я очень счастлива, что участвовала на этой олимпиаде, и я очень рада, что олимпиада прошла очень справедливо. хонандагон дар литсеи хусусии ворисони Синои шаҳри Турсунзода бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ таҳсил менамоянд. ҳамчунин омӯзиши фанни информатика дар ин ҷо васеъ ба роҳ монда шудааст. инчунин аз тарафи омӯзгорони фанни варзиш хонандагон ба мусобиқаҳои варзишӣ ҷалб карда мешаванд. қабули хонандагон дар литсеи мазкур барои солҳои 2017 ва 2018 оғоз гардид. хонандагон аз синфи 1 то синфи 11 дар ин муассисаи таълимӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд.
собирҷон саидов, сайфиддин иброҳимов, шаҳри турсунзода, ҷаҳоннамо.